салом дӯстон, баъд аз хабари ба Интер Майами рафтани Месси чунин менамояд ки бозори трансфери дигар гарм нест, вале агентҳо ва ё ин ки журналистон хабарҳои дигар мебаронанд ки мо бояд ба обуначиёни худ дар ин канал онро гӯем. Барса баъди он ки дар баргардонидани Лео муваффақият нашуд, ба Неймар рӯ овардааст. Дар ҳамла ба даста бозингар чун обу ҳаво зарур аст, дар навбати худ Неймар барои баргаштан ба Камп Ноу розӣ будааст ки маоши худро кам кунад. Дар ин бора маҷалаи Diario Sport менависад: ин силсила филм дар фаслҳои нав чӣ гуна гардишо хоҳад дошт, мо гоҳ-гоҳ дар ин канал гуфта мегузарем. Ҳоло бошад хабарҳои дигар пешниҳод мешавад ки бо як лайк мондан чунан вақта бемалол метавонед тамошо кунед. дар ин маврид тақдири бозии асосӣ дар Аврупо ҳал мегардад ва кадом даста соҳиби трофеи гӯшлаққа мешавад. Шогирдони Гвардиола метавонанд номҳои худро дар таърихи футбол гузоранд. Барои ин Манчестер Сити бояд Интери аз Милан бударо шикаст диҳад. оё шаҳриё метавонанд ин трофеиро соҳиб гарданд? Тамошои рақобатро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ман мехоҳам президенти дастаи футболӣ бошам. ин суханҳоро Криштиану Роналдо дар мусоҳибаи охирини худ ишора кард. Роналдо қайд сохт ки ӯ 2-3 соли дигар бозӣ карда метавонад. пас аз ин ният дорад то дастаи футболиро бихарад ва барои пешрафти он саҳми худро гузорад. аллакай як Роналдо ки танҳо ҳарфи охири ӯ аз Роналдо фарқ дорад, дастаи футболиро зери итоати худ дорад. Роналдои бразилӣ мулкдори дастаи Реал Валидолид мебошад ки имсол бо ин даста рӯйхати Ла Лигаро аз даст доданд. маросими навбатиро дар секунда оғоз мекунад. Роналдои португалӣ дар баробари он ки мехоҳад дастаи футболиро бигирад, ҳамчунин ишора кард ки ӯ шаҳри Мадридро хеле дӯст медорад. Роналдо барои кушодани меҳмонхона ба шаҳри Мадрид омад ва изҳори муҳаббат ба ин шаҳр кард. шояд дар оянда мо Роналдоро ҳамчун президенти Реал Мадрид бинем, аммо аз оғоз хеле баланд гирифтем. шояд сараввал Роналдо ба дастои дигари шаҳри Мадрид таваҷҷӯҳ намояд. Райо Великано ҳам дастаи бад нест. пас аз тамом кардани карьераи худ, Роналдо мехоҳад рои Флорентино Пересро интихоб намояд. Роналдо аз ҳозир бояд шогирди Перес шавад. шарқ барои дӯстони наздики Роналдо, ғарб барои дӯстони наздики Месси. барои чӣ мо ин суханҳоро пешниҳоди шумо гардонидем? пас аз имзои шаҳрнома бо Месси, дастаи Интер Майами мехоҳад яке аз дӯстони наздики ӯ ва бозингари аргентинӣ Анхел Ди Марияро ба сафи худ ҷалб кунад. бозингари мазкур аз дастаи Ювентус бо чунин суханон рафт: ман бо ҳисси нокомӣ аз дастам меравам. худи Ди Мария бар он назар аст ки рафтан аз Аврупо барои ӯ айни замон хеле барвақт аст. ӯ мехоҳад дар Аврупо карьераи худро идома диҳад. аммо Интер Майами ҳайати қаҳрамонӣ ҷамъ карда истодааст. онҳо мехоҳанд дар MLS ба натиҷаҳои бузург расанд. пас аз Месси таваҷҷӯҳ на танҳо ба Ди Мария, балки ба Бускетс, Алба ва дигаронам ҳаст. яъне онҳое ки айни замон агенти озод ҳастанд, Интер Майами мехоҳад ба сафи худ ҷалб кунад. мушкилии ҷалби чунин футболбозон метавонад дар чизи дигар бошад. тибқи регламенти MLS танҳо 3 нафар дар як даста метавонанд маоши калон дошта бошанд. дигарон бояд аз маблағи муайян нагузаранд. барои ин ғайр аз Месси, дастаи Интер Майами танҳо 2 нафари дигар маоши калон дода метавонад. Ди Мария аз Ювентус маблағи бештар мехост, аммо туриниҳо инро қабул надоштанд. сабаби асосии ҷудошавӣ дар ҳамин буд. шояд маоши калон Ди Марияро ба назди Месси барад. Матео Ковачич бозингари дастаи Манчестер Сити мешавад. гузариши ин футболбоз ба сафи шаҳриё рӯз ба рӯз нест, соат ба соат наздик шуда истодааст. тибқи хабарҳо, нимҳиматгари Хорватӣ ва дастаи Манчестер Сити аллакай ба шарту талаботи ҳамдигар розӣ шуданд. гап сари ин ки ҷониби Манчестер Сити танҳо бо Матео Ковачич гуфтушунид карда, бо дастаи Челси то ҳол ин масъала баррасӣ нашудааст. маълум аст ки сухани асосиро маҳз дастаи шаҳри Лондон мегӯяд. агар маҳорати Матео Ковачич ба Маурисио Почино дар маркази майдон лозим бошад, трансфери ин футболбоз метавонад амалӣ нашавад. онҳое ки огаҳанд дар бораи фурӯхта омодагии Челси ба фурӯхтани нимҳиматгари хорватӣ гап мезананд. Фабрисио Романо навишт ки ин масъала танҳо пас аз финали Лигаи Чемпионҳо ҳалли худро пайдо мекунад. худи Ковачич ҳам розӣ аст то карьераашро дар шаҳри Манчестер идома бидиҳад. дар мавриди маблағи гузариш то ҳол ягон маълумоте нест. айни замон ҳушу гӯши кулли кормандони Манчестер Сити ба финали мусобиқаи бонуфузи бошгоҳӣ равона шудааст. Челси бошад бо президенти нав як хариду калон карду акнун наметавонад беҳтарин бозингарони худро нигоҳ дорад. баъд аз Канте дуюмин футболбози асосӣ дар маркази майдони Челси азми рафтан дорад. шояд шопинг машғулияти дӯстдоштаи Тод Боули бошад
мекунад ва барои харидани бозингарони нав дигаронро мефурӯшад. Бо ин ҳол ба элитаи футбол ва зинаҳои болоӣ баромадани Челси хеле мушкил мешавад. дӯстон, мавсими нав ба наздикӣ оғоз мегардад ва ин маънои онро дорад ки ҳар як даста бо формаи нави худ чемпионатро оғоз мекунад. Агар хоҳем ки футболкаи дастаи дӯстдоштаи худро дар тан дошта бошед, то метавонед аз интернет-магазини Goal Shop истифода баред. сифати футболкао дар ин магазин дар дараҷаи олӣ аст ва дар он ҷо футболкаи томи бозингаронро ёфта метавонед. барои харид кардан ба ссилкаи описания даромада футболкаи дастаи дӯстдоштаи худро интихоб намоед ва ҳамчунин агар дар вақти харид промокоди ман Гаировро истифода баред, то 10% ба шумо скидка мешавад. агар дар вақти харид кардан мушкилӣ сар занад, озодона ба ман наисед ва ҳалли онро пайдо месозем. Федерико Валверде метавонад ба дастаи Манчестер Юнайтед гузарад. чунин хабарҳо дар васоити ахбори оммаи Англия нашр мешаванд. ҳарчанд бовар кардан хеле мушкил аст, чунки Валверде барои Мадрид бозингари хеле муҳим ба ҳисоб меравад. вале вақте ки Каземиро бисёр ҳам ба осонӣ раҳо карда шуд, агар Валверде худаш хоҳад ва барояш англисон маблағи хубро пардохт кунанд, ӯ ҳам фурӯхта мешавад. Тенхак пас аз тамошои чанд рақобат дар маросими сипаришуда дар иҷрои нимҳиматгари уругваӣ ба хулосае омадааст ки чунин футболбоз ба дастаи шаҳри Манчестер лозим ва зарур мебошад. аз ин лиҳоз мутахассиси нидерландӣ аз рӯбарати даста хоҳиш кардааст ки ба мавзӯи ҷалби Валверде ҷиддӣ назар андозанд. худи футболбоз мехоҳад карьерашро дар Реал Мадрид идома бидиҳад, аммо тибқи хабарҳои охир агар аз тарафи Манчестер Юнайтед без аз 80 миллион евро барои харид кардани Федерико Валверде пешниҳод шавад, пас мадридиён метавонанд Валвердеро ба Англия фиристанд. аз нигоҳи аввал ин хабар метавонад дурӯғ ба назар расад, аммо чӣ хеле ки аллакай гуфтем, хотиратон бошад тобистони соли гузашта ба гузариши Каземиро ба Манчестер Юнайтед ҳеҷ кас бовар надошт ва аммо як шаб мо хоб карда сар бедор шудем ки Каземиро бозингари дастаи Манчестер Юнайтед шудааст. чунин ҳолат метавонад бо Валверде ҳам рух бидиҳад. Карим Бензема ба Арабистони Саудӣ рафта дар маросими муаррифии ӯ 62 000 мухлис иштирок кард. дар як маросими бошукӯҳ варзишгоҳи Ал-Иттиҳод пур аз мухлисон буд. Карим ҳоло ягон маротиба тӯбро дар бозии расмӣ назада бо сухан ба дили ҳазорон нафар ҷо пайдо кард. аз ӯ пурсон шуданд ки чаро ту ба Арабистони Саудӣ гузаштӣ. Карим дар ҷавоб чунин гуфт: ин кишвари мусулмонист, ман ҳам мусулмон ҳастам ва ҳамеша мехостам дар чунин кишвар ҳаёт ба сар барам. ин мусоҳибаро Карим Бензема ба дафтари матбуотии дастаи Ал-Иттиҳод дод. ҳамчунин Карим дар мавриди лигаи кишвари Арабистони Саудӣ изҳори андеша намуд. Криштиану Роналду аллакай дар ин кишвар бозӣ карда истодааст. ӯ дӯсти деринаи ман мебошад. далели бозӣ кардани чунин футболбоз дар Арабистон худ маънои онро дорад ки дар ин ҷо чемпионат рӯзтарӯз пеш рафта истодааст. дар ин кишвар чандин футболбози шинохта ҳастанд. пеш аз ҳама ин Криштиану аст, баъдан акнун ман. бозӣ кардани футболбозони сатҳи баланд дар чемпионати Арабистони Саудӣ боиси он мешавад ки футболи ин кишвар ба футболи ҷаҳонӣ таъсири худро хоҳад дошт. бозӣ кардан дар ин кишвар маънои тамошавии карьераро надорад. баръакс, ман бояд беҳтар бозӣ карда собит кунам ки он ҳама чизе ки дар Аврупо нишон додам, дар Арабистони Саудӣ ҳам нишон дода метавонам. ман ба Арабистон барои пеш бурдани ин мамлакат ва корҳои бузург омадам, гуфт ҳоҷӣ Карим Бензема. оё футбол дар мамлакати арабӣ баъди омадани бозингарони машҳур пеш меравад ё ин ки не? Самуэл Этоо ва Роберто Карлос ҳам замони баъд чемпионати Русия омаданд. оё ин барои пешрафти футболи кишвари Русия таъсир расон? фикри худро дар ин бора дар шарҳҳо нависед. вале як чиз мушаххас аст ки Арабистони Саудӣ кори бузург карда истодааст. ба таври шоиста пешвоз гирифтани сину соли нафақа ва қадрдонӣ шудан барои бозингарони чун Роналдо ва Бензема ҳеҷ ҷои бадӣ надорад. Арабистони Саудӣ ҳамчунин бо даъвати ин бозингарон ба беҳтарин шакл ҷомеаи мусалмононро ба ҷаҳониён муаррифӣ мекунад. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.